ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азизи, шумо блоги тоҷиконро тамошо карда истодаед. Бародарон, ба канали мо ҳатман обуна шавед, ба зангула зер кунед, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед ва лайкро пахш кунед. ҳамаи мо медонем ки Исмоил ибн Аҳмад асосгузори давлати Сомониё мебошад, лекин на ҳамаи мо медонем ки чӣ гуна ва ин давлатро ба зиммаи худ гирифт ва соҳиб истиқлол кард. Ана дар бораи ҳамин нақл мекунем. соли 875 пас аз он ки Бухоро ба ихтиёри Сомониён гузашт, Насри як чун хонадон аз Халли Муътамид барои идора намудани тамоми Мувороннаҳр ҳуҷҷат гирифт. Исмоил ки ба мансаби волии Бухоро қонеъ набуд, аз додани андозу хироҷ ба Самарқанд сар кашида фаъолияти ҷудохоҳиро пеш гирифт. дар задухурди ҳарбие ки соли 888 байни бародарон ба вуқӯъ омад, кушуни Наср торумор гардид, худаш бошад ба Исмоил асир афтод. Исмоили дурандеш бародари калони худро расман як сардори сулола монду, аммо амлан тамоми ҳокимиятро ба дасти худ гирифт. баъди вафоти Наср дери нагузашта салтанати Исмоил аз соли 892 оғоз ёфт. баъди ҷорӣ гардидани ҳокимияти мутлақ на барҳам хӯрдани ҷангҳои байни худи Исмоил ба таъмин намудани бехатарии давлат аз ҳуҷуми душманони аҷнабӣ машғул шуд. Исмоили Сомонӣ соли 893 муқобилан юришҳои калон гарда Тирозро ба даст даровард, кони туркҳоро бо 10,000 лашкар ба асир гирифт ва дар натиҷа дар муддати тӯлонӣ тохтутосҳо ба Мувороннаҳр қатъ гардиданд. тирамоҳи соли 899 кушуни лашкаркаши асосии Амр Муҳаммад ибн Башарро мағлуб кард. Исмоил тамоми асиронро озод кард ки ин аёну ашроф ва ҷанговарони Амрро ба хайркоҳ гардонд. Исмоил моҳирона тадбир кард, кушунони Амрро ба муҳосиба гирифт ва пурра торумор кард. худи ӯро асир карда ба Бағдод фиристод. дар натиҷа давлати Сомониён дар шимол то дараи Талас васъат ёфт, дар ғарб Хӯросон ва баъзе вилоятҳои шимолӣ ва шарқии Эронро ба худ ҳамроҳ кард. ҳамин тариқ дар аҳди намояндаи барҷастаи сулолаи Сомониён Исмоил бори нахуст баъди истилои араб мамлакати аз ҷиҳати аз сиёсӣ парокандаро муттаҳид кард. давлати муқтадиру амалан аз хилофати араб мустақилу то андозаи мутамарказ ба вуҷуд овард. дар мамлакат ҷангҳои байни худӣ ва тохтутосҳои аҷнабиён хотима шуд. Исмоил худ як нафари феодалии калон буд, албатта манфии айён ва ашрофии бозоргонон ва рӯҳониёни мусалмононро муҳофизат мекард. ба ин мақсад ӯ пеш аз ҳама барои мураттаб сохтани идораи давлат ва мустаҳкам намудани мамлакат аз ҳуҷуми душманони аҷнабӣ тадбирҳо меандешид. дар чореки охирии асри нӯ ва нимаи аввали асри 10, вақте ки дар сари ҳокимият амирон Исмоил ва Насри ду буд, давлати Сомониён гулгул мешукуфт. бародарон, ин буд маълумоти кӯтоҳи дар бораи мустақилияти давлати Сомониён. наворҳои моро ба дӯстонатон паҳн кунед. бигзор ҳар як тоҷик тарихи худро бидонад. пешакӣ миннатдории худро баён мекунем. сар баланду хонаобод бошад.